ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мошини фурӯшӣ. Ман ҳастам бо шумо Рамазон аз ҳамин канал. Бо диққатар видеонаворро то охир тамошо мекунем, бо хабар мешавем аз нархҳои мошинҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошад. мошинҳо аз ваз 2108 саршдагӣ то Mercedes Benz S-классае ки мошинҳои шумоам дар комментария нависондагӣ будем, дар ҳамин ҷамъ ҳузур дорад. курси имрӯза 1000 рубл баробар аст ба 146 сомонӣ. касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шидагӣ нестед, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. Мо мегзарем ба мошинҳои фурӯшие ки шумо бисёртар интизорашон ҳастед. якум мошини фурӯшии мо мебошад и Mercedes Benz S-классае ки соли бароишаш 1997 солае. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвориш дизелае, объём моториш 4 литрае, коробка передаш механикае. нархи мошин 35000 сомонияе. ба рубл бигардонем 239000 рубл мешавад. ранги мошин сербирисия, кузаш сидан мебошад. мошина сасаяниш созае. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшии мо мебошад Opel Astra ки кузаш универсалае. соли бароиш 2006 солае. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензини холия, объём моториш 1.6, коробка передачиш механикае. нархи мошин 45000 сомонияе. ба рубл бигардонем 308000 рубл мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. сеюм Opel Vectra Простой, соли бароишаш 1995 солае. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд. сӯзишвори бензин газае, объём моториш 1.6, коробка передачиш механикае. нархи мошин 28000 сомонияе. ба рубл бигардонем 191000 рубл мешавад. ранги мошин кабут аст, кузаш сидан мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. чорум ин мошини фурӯшии мо мебошад ки Mazda 6 соли бароишаш 2005 дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар Бобоҷон, дар Бохтар, Қурғонтепа. сӯзишвори бензин газае, объём моториш 2.0 литрае, коробка передачиш автоматикае. нархи мошин 32000 сомонияе. ба рубл бигардонем 219000 рубл мешавад. ранги мошин кабут аст, кузаш сидан мебошад. мошина мотор коробкаш 100% гуфтест, камтарак кор дорад. агар харидори аниқ бошед, рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. панҷум ин мошини фурӯшии мо мебошад Chevrolet Aveo, соли бароишаш 2009. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. сӯзишвори бензин газае, объём моториш 1.6, коробка передачиш механикае. нархи мошин 40000 сомонияе. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошина ҳамаи ҷоша 100% гуфтесай. моториш Astra мебошад, қатъи коробкаш. 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. литсензияш то 2023 мебошад. ин д электропакет дорад. боз алишия мешавад ба Opel. болои сумбата гуфтагия. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед.
ششم، هوندای سالیارا سالی برایش 2019 سال در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد در شهر دوشنبه. سوزشور بنزین خالی است. ابیا موتورش 1.6 است. коробка передачиш автоматика нархи мошин 129000 сомони аст. ба рубл бигардонем 883000 рубл мешавад. ранги мошин кабут аст, кузаш сидан мебошад ки мошин дар ҳолати беҳтарин аст. мошин ҳама ҷош 100% ягон камбудӣ надорад. 4 электропакет дорад. абагреф сидени мебошад. мултирул дорад. срочно фурӯхта мешавад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳафтум, мошини фурӯшии мо мебошад Daewoo Leganza. соли бароишаш 1997 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. сӯзишвори бензини холӣ аст. абиё мотораш 1.8 аст. коробка передачи механика. нархи мошин 18000 сомони аст. ба рубл бигардонед 123000 рубл мешавад. ранги мошин сиёҳ аст, кузаш сидан мебошад. мошина састаяниша нағзи бад гуфтеса. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ҳаштум, ваз 2108. соли бароишаш 2000 сол мебошад ки дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвори бензини холӣ аст. абиё мотораш 1.6 аст. коробка передачи механика. нархи мошин 34000 сомони аст. ба рубл бигардонед 232000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст, кузаш хачибек. мошина ҳама ҷоша 100% кадагия. хеле ки мебинед дар сурат беҳтарин аст. агар ягон рӯз сухани дигар гуфтагия дошта бошем, ба телефон гап мезанем. рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва касоне ки дар канали мо то ҳозира обуна шудагӣ неста, обуна шава и дар видеои мо лайкро бигзора. ноҳум, Chevrolet Cruze. соли бароишаш 2009 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри хуҷанд. сӯзишвори бензин газ аст. абиё мотораш 1.6 аст. коробка передачи автоматика. нархи мошин 55000 сомони аст. ба рубл бигардонед 376000 рубл мешавад ки ранги мошин сиёҳ аст, кузаш сидан мебошад. мошина ҳама ҷоша 100% гуфтест ягон камбудӣ надорад. гази евро 4 дорад. абагреф сидени мебошад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. даҳум, Nexi Daewoo. соли бароишаш 1996 сол аст. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ваҳдат. сӯзишвори бензин газ аст. абиё мотораш 1.6 аст. коробка передачи автоматика. нархи мошин 23000 сомони аст. ба рубл бигардонед 157000 рубл мешавад. ранги мошин сафед аст, кузаш сидан мебошад. мошин срочно фурӯхта мешавад. ягон камбудӣ надорад гуфтест. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. 11. Opel Hatchback. соли бароишаш 1998 сол аст ки як бародар бисёр хоҳиш кардагӣ буд. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе. сӯзишвори бензини холӣ мебошад. абиё мотораш 1.6 аст. коробка передачи механика. нархи мошин 35500 сомони аст. ба рубл бигардонед 243000 рубл мешавад ки ранги мошин сафед аст. мошина ҳама ҷоша 100% гуфтеса ай вагона як даст гаштагӣ аст. раҳи дур гаштагӣ неста. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. ва мо мегзарем ба дигар мошини фурӯшие ки шумо бисёр интизорашон ҳастед.
12 мошини фурӯшии мо мебошад и Hyundai Porter Day ки соли бароиши 2008 сол аст. дар ҳолати беҳтарин қарор дорад дар Ҷабор Расулов. нархи мошин 68000 сомония ба рубл бигардонид 465000 рубл мешавад. мошина ҳамаи ҷош 100% гуфтесад балонош нав кардагиад айвагона. яксола Техас мотор дорад. агар харидори аниқ бошед, марҳамат рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо. метавонед муроҷиат кунед ва маълумоти пурраро дарёфт кунед. дӯстони азиз, видеонавори мо ба охир мерасад. дар ҳамин ҷо хайр, то видеои дигар сарбаланду хонаобод бошед.